سلام دوستان و подписчикони азиз. салом ба касое ки моро тамошо карда истоданд. ба ҳаматон саломатӣ хонаи обод таманно дорам. имрӯз мехостам ки дар мавзӯи фабелик камтарак қадди шумо суҳбат карда бошам. илтимос телефонотонро накшен, нагзаронен видеоро то ахира гӯш кунен ки чӣ мегӯм. кор дар фабелик масалан одамо намехоҳанд номи фабелика шнидан. вақте ки гап мезанӣ ё телефоношона мекушанд ё дигар ҷора тамошо мекунанд. илтимос то ахира гӯш кунен ман чӣ мегӯм. ана кор дар фабелик ҳами хелае ки фабелик мисол агар ки магазин рафтан хоҳен ҳами фабелик ҳами ранги ҳаму магазин рафтанай. агар ки магазин хоҳен ана фабелик дабдроен корда мисол чӣ хелияй и маҷбурӣ нест, ҷои кори маҷбурӣ нест. ҳами вақте ки регистратсия шидӣ гӯё ки ту як магазин харидӣ барои худата. мерай магазинат харид мекунӣ, меои як касро намега ки ту чӣ ба ки намехарӣ, ту чӣ ба намехарӣ. и ҳами хел ҷои корай. натарсен ай фабелик. фабелик ягон ҷои маҷбурӣ надора. ягон касам маҷбурам намекуна. касе ки хоҳиш дора. ана мисол ма вақте ки мешнидам ма ҳам парво надоштам, мегуфтам ки э фабелик чи, ай фабелик чи, ам чизи боша ам бозоро ам мехарем. не ки хел набудай. вақте ки ма регистратсия кардам, харид кардам, фоидаи и маҳсулотора дидам, нисбат ба фоидаи чизои бозори худмон беҳад качестваш буландай. ма гап надорам чизои фабелик да. шумо дам тавсия карданиям ана касое ки заказ карданиен ё ки харидорӣ карданиен ё ки регистратсия карданиен, марҳамат заказ кунен. и ягон ҷои тарс надора. мисол мараам хоҳарам гуфт ки ма даи хел заказ кард, мисол чизои даркориша. ман гуфтам ки хуб шай ки худат регистратсия кахта дар дурун медрои ҳама чизо ҳаст. чӣ хеле ки дуруни магазин медрои харид мекунӣ, ҳаму дуруни магазин медрои погиза магазине дуруни ҳаму телефонода худаш магазинай медрои чизои мехостагита заказ мекунӣ, доставка мекунанд, мерай мегирӣ меёри. чизои даркорӣ качественияй. мисол ма ба худма харид мекунам. ма барои фурӯш харид намекунам. ма барои худма харид мекунам. ҳозир ҳами бозорҳои худмон бидроен ҳамаи чиз қимат шидагиян. ако оли ай фабелика қимат меган, фабелик қимат нест. ҳами бозорҳои худмон қиматай ҳамаи чизош. ҳозир шампун дар куҷо меёвӣ? дар 15 сомон. ҳами ботаника. ҳами ботаника худаш 15 сомон ма гирифтамаш. анаи крем после бритва. анаишам чизи созай барои мӯйҳои нолозими баданай меравона. анаиш барои пятноводител, барои доғҳоро гум карданай, доғҳои кирта. мисол дар кирта ягон доғи ранги ручка ё ки доғи мисол кофея ягон чӣ мереза, ами спреяй мешапиш гумш мекуна. ишдаку вапше гап надорам. и аз элит меган, ҳоли ма дега шуштагӣ нишон додагиям, видеоша мепартам тамошо кунен. беҳад чизи соза. ҳамаи катбонвода ҳамин чиз лозимае ки мисол дега тавақ ҳама тоза, плиткаҳо ҳамара мешӯӣ тоза мекуна. качестваш зурай. ай каталики нав гирифтагим. анаи ай каталики пешина гирифтагимай. и барои доғи рӯ чизи зур будай. санҷишка зарондестам, худам да санҷишка зарондестам. бисёр креми зурай. ана ҳами дизадаран бениҳоят касое ки
таги кашон бӯй мекуна ай ҳисоби ягон касал доштанашон ай ҳисоби боднокишон бисёр будан анами беҳад дизадаранти зурай харидорӣ кунен. марҳамат, ана номерома мемонам, шумо заказ мекунен ё ки худтона регистратсия мекунен, мисол худтон мерен мехарен. И ҳами хел ҷое натарсен, и чи маҷбурӣ нестай. Мисол кори дига да бидрои маҷбурат мекунан ки барои чӣ кор намекунӣ. ма иҷа барои чӣ маъқулам шид ки мисол харид мекунӣ, форат кор мекунӣ. агар ки бо бихоҳӣ ки мисол бо сум кор кунӣ, кор мекунӣ. кор чӣ хел мекунӣ? кор ҳами хелае ки мисол одам ҷамъ мекунӣ, мисли занҷирак мешавад, одам ба одам, ид ба ид. мисол кор баъд ҳамаи шумода мисол кор хушрӯ мерава. ойлик мегирен, сари ҳар харидорӣ кардагитон 50 бал кунен, ойликтон метан. ама ҳоли рости гапа мегӯм, ман ягон сум гирифтагӣ нестам. ай фабелик барои худ ман харид мекунам. ман удафа 25 бал када будам, бояд 50 бал мешид. барое ки ахири каталогда ман регистратсия када будам, барои ҳами 50 бал кадан натонистам. ана ишта иншолло ки одамо гуфтестиян ки мисол мора регистратсия кун, мо худмо харидорӣ кунем. сера оно мехарем ку ҳамира ай дасти як кас дига худмо мисол бидроем ай дрон бихарем. у мисол выгодна ай одамда. мисол тамоми чизои лозимае ки дар хона ҳастай, барои мисол кухняй, барои парфюмериумай, барои ина дар бозоро собунам қимат шидагай, не ки собунои фабелик аммо қатори ҳамн собунои бозор нархш ягай, не ки качествои и баландай. ма гуфтестам ку таъриф намекунам. анами се чиз қатъиан ами азилит беҳад чизи хубан. вале ма бисёр чизо мегирам, реклама мекунам, шумо тамошо кунин. ма чӣ мекунам, месанҷам, баъд мегум хел ай рӯи рад намегум шумода ки мисол дурӯғ бугум. чӣ дурӯғ бугум? инами духи юдашкинай, валентин юдашкинай, ина ман як моҳ зиёдай задистамш. инами қадар шуда буд, чизош бо баракат дорад, чӣ хеле ҳастан ки инами шампунай, не ки қаракакай. ина ҳолиам тамом нашидай. ё ки ҳисоби качестваш баланде ки кам таракша мерезӣ, худаш уже хаф мекуна. фабелик бисёр чизо дора. дорвориам дора, хӯроквориам дора, посуда дора, либоса дора. умуман ҳамаи чизе ки дар корай, качестваш баландай ҳастай. баъд агар дар и хушрӯ кор кунӣ, маошҳои баланд дора. мисол ман худам офисер корм, ҳам дузандаем, ҳам кори хона, ҳам агарот. охи кори ма беҳад бисёр. агар ман як кор дошта, мисол як кор ҳами фабелик тоқа бошамада, ман медонам ки ман метонам ай уҳдаи и мебурам. ҳолиам гуфтестам ку худо агар дар насиби одам боша, ҳами дар хонаам шиштагӣ бошӣ, уже чанд кас чӣ мекунанд, хоҳиш мекунанд ки морам регистратсия кун, мо ҳам мехоҳем кор кардан. уша ай худованди таоло талаб мекуна одам зиёд ки ризқша баланд куна. мо ҳам ба умед кор намедроем, мисол ки соҳиби ягон чӣ пул шем. ана шумо ҳам метонен ки занг бизанен мада дар намин номрои ватсап, ё ки харидорӣ мекунен, ё ки
регистрация мекунед хутона. Натарсен, ин ягон кори мисол давлатӣ нест ки шумо агар ки натонен дигар шумо қарздор шена. мисол хоҳарам савол дод ки баъд мада ягон чӣ намешавад ки баъд ҷанг намекунанд, ман натонам. Не, ҷанг намекунанд. чида ҷанг мекунанд? ун магазин ҳисоби ҳамин магазин равира нағз мебинӣ. ҳамаи занак нағз мебина. боварӣ дорам ки ҳамаи занак атриёта нағз мебина, магазин равира нағз мебина. вақте ки магазин рафтана нағз бинӣ, ҳамин фаберлик магазинай. ҳоли ман бисёр чизо заказ карданем ба хидмат. доруворӣ, мисол пасту дуо ҳастанд. магазин намерам, мисол аямиҷа заказ мекунам, барои мара даҳуҷа бал ҳисоб мехӯра. вақте ки 50 бал кади даҳуҷа тида 75 сомонӣ ойлик метан. инами хеле чӣ. вақте ки ай бозор мехарӣ, ягон кас тида мета ягон сомон намета. качестваш хеле миёрӣ мешӯй, шампуна мешӯй, сара хеле шох мекуна, муҳра мемона. ай шампунои ида гап нест, ҳамаш зуран. ҳами қадар гап доштам. натарсен ай фаберлик. фаберлик ягон ҷои тарс надора. ин гӯё ки магазини шумоай. ҳеҷ кас шуморо маҷбур намекуна ки шумо чӣ ба кор накарден, чӣ да корда наёмаден. ин хеле гап нест. хай дӯстои азиз, раҳмат ба диққататон. марҳамат, касе ки мехоҳа ҳамкорӣ кардан ба ҳамин номро занг занед.